осорхонаи мо 4 сентябри соли 1999 дар ҷашни 1100-солагии Исмоилии Сомонӣ дари худро барои бинандагон боз кардааст. осорхона то имрӯз дорои 2468 нигора мебошад, аз як толор иборат буда дорои 24 гӯша аст. дар инҷо амсилаи теппаи Қурғон аст ки 2000 сол пеш теппаи мо ба ҳамин намуд буд. дар инҷо аввал шоҳони Вахшонзамин, баъд Беки Левакан зиндагӣ кардагӣ аст. то имрӯз теппа дар байни дута дарё ҷойгир аст. дарёе ки дар поёни теппа мегузарад ин ҷӯйбори кӯҳна аст ки дар натиҷаи обхезӣ ва заминларза пайдо шуда буд. дарёе ки аз пушти теппа мегузарад ном дорад ҷӯи хонум. хонум яке аз занҳои дӯстдоштаи Беки ҳамон замон буд ки дарёро бо хоҳиши занаш меканад, бо номи занаш номгузорӣ мекунад. ҷӯи хонум чӣ хеле ки осорхонаи мо ҳозир ном дорад, осорхонаи ба номи Биби хонум. гирди теппаро девори иҳота кардагӣ буд ки 12 метр паҳмӣ дошт. дар болои девори гирди осорхона асп ва арабуҳои бек озодона гашту гузор мекарданд. номи қадимаи шаҳри Қурғонтеппа Лавкан ном дошт. Лавкан худаш калимаи арабӣ аст, маънояш шаҳр дар як гӯша. вақте ки дар асри 13 муғулҳо дар шаҳр ворид шуданд, аллакай аз номи Лавкан ягон асароте намонда буд. дар шаҳр фақат ҳамин теппа буд. дар болояш як қалъаи нимсӯхтаи нималангор шаҳрро номгузорӣ карданд Қурғон дар болои теппа. шаҳр ном гирифт Қурғонтеппа. то имрӯз дар марзи ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Қурғонтеппаи қадима бохтари имрӯза ягона шаҳре аст ки миллатҳои гуногун зиёд зиндагӣ мекарданд ва карда истодаанд. шаҳри Қурғонтеппа худаш ботлоғзор будааст. як шаҳри ботлоғзор будааст ки мардум қабила ба қабила бо ҳам зиндагӣ мекарданд. ҷангу зӯроварӣ мешудааст. қабилае ки зӯр меовардааст, ҳамон қабила муқими шаҳр мегаштааст. қабилае ки дар ҳамон ҷанг мағлуб мешудааст, аз шаҳр баромада мерафтааст. дар болои дарёҳое ки дар гирди теппа мегузаранд, дарёе ки аз тарафи шимол аст, кӯпрук монда шудагӣ буд ки шабонгоҳ кӯпрукро мебардоштанд барои надаромадани душман дар шаҳр. роҳи абрешим аз Эрон то ба Хитой аз байни Қурғонтеппа шаҳр мегузашт. бозори калоне буд. ҳар касе ки мехост ба ҳам бозор ворид шавад, бояд ҳамчун андоз як хобча ё ки як хурҷин хок дар болои ҳамин теппа мерехтанд, баъд иҷозат медоданд ки дар бозор ворид шаванд. тӯли 400 сол хокро кашонданд, аз сатҳи дарёе ки дар поёнаш мегузарад 40 метр баланд карданд, баъд дар болояш қалъа сохтанд. хеле ки ҳозир шумо дар инҷо мебинед, мо дар инҷо қисми чӯбтарошӣ дорем ки дар инҷо ҷойгир ҳастанд кафшҳои мардона аз чӯби чормағз тайёр шуданд. то асрҳои 19 то аввалҳои асри 20 ба по карда ба бар карда мешуданд. боз таваққе дорем ки яке аз шаҳрвандони шаҳри Бохтар ба осорхона ҳамчун тӯҳфа дар соли рушди сайёҳӣ деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ ба осорхона ворид намуданд. дар ин гӯша аз тарафи мардум ҷамъоварӣ шудааст дар осорхонаи мо кафшҳои занона, гавҳора, чахдек, чахчӯб ва фаранҷие ки бо рӯйпӯше пӯшонда шудааст ки чимид ном дорад. дар ин гӯшаи осорхона чӣ хеле ки шумо мебинед, чархаҳое ҳастанд ки вобастагӣ доранд ба асрҳои гуногун. Якмин чарха аст ба асри 14 вобастагӣ дорад. боз чархае ҳаст ки ба асри 19 вобастагӣ дорад. хилъатҳои мардона ҳастанд ки бекҳои ҳамон замон ба бар мекарданд. баъд бо гузашти айём пешҳои онро медузонданд, баъд занҳо ва модарҳо ба бар мекарданд.
чихеле که شما میبینید در این گوشه استخوان‌های ما موجود هست گوشه میسین، چیزی که از میز تیار شده است. در اینجا سماورها، چای جوش‌ها، آفتابه‌ها که وابستگی دارند به عصرهای 19. در استخوان باز موجود است قسمی کلالگری از گل تیار شده است که چخلی که شما در اینجا میبینید ما خم داریم. خم در همون زمانهای پیش برای گذراندن ذخیره زمستان به کار برده میشد. در درونش جو میگرفتن، گندم میگرفتن. خب این برای ذخیره زمستان گذراندن بود. در این گوشه چخلی که شما میبینید آرایشات زنانه. آرایشات های زنانه وابستگی دارند به عصرهای 14 تا عصرهای 18-19. در اینجا چخلی شما میبینید ما سلسله قوش داریم که این را زنها در پیشانی های خود آویزان میکردن روزهای توی و معرکه ها. گوشوارهای قفسی داریم، قفسی های سری گوشی. باز در اینجا چخلی که میبینید ما بازوبند داریم که بازوبند را اصلا مردان در دستان خود نگاه می داشتند. در درون بازوبند مکتوب، اساساً مکتوب ها گذاشته می شدند.